салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба саҳифаи мо. Дӯстони азизи ман, хеле шудем ки бисёр занҳо таваҷҷӯҳ ба ширкати атомӣ доред, бисёр мепурсем ва хеле хурсандам ки именно сертифико шумо кори моро интихоб кардастед. Ҳар нафар сертификое ки мисол мехоҳем қати мо ҳамкорӣ кардан метавонед бинависед. Дар ин кор мо шуморо ёрдам мекунем, то оилика шуморо мо мебурорем дар муддати кӯтоҳ. Дар ширкати атомӣ чӣ хеле осон аст ба оилик буромадан, барое ки дар ширкати атомӣ шумо расход намекунем. Дар ширкати атомӣ шумо фақат тавсия метиҳем. Мисол шумо дилхоҳ чиза харидорӣ кардед, ба наздиконатон тавсия метиҳем, мегӯям манам хали айна, манам хали собун ва ё ки харидорӣ кардам бонусҳо ба шумо гузашта маош мешавад. Дар муддати кӯтоҳ шумо ҳам звания одаме проект, ҳам оилики нафс кор мекунем, лекин расходтон кам мебеҳад. Ҳамагӣ дар шаҳр шумо якум бор дар дасархона харид мекунем, уже дуюм сеюм бор фақат метавонед як щёткаи 20 сомона харид, як собуна, як айна, чизе ки дар зиндагӣ барои шумо даркор аст, ҳамонро мехоҳед мехарид. Тамом, дигар ягон кори дигар кардан дар кор нест. Барои ҳамин дар ширкати атомӣ ҳамавақт занҳои хонашина хеле хуб пазироӣ мекунанд. Ба рақамҳои мо бинависед, оиди кор ман ба шумо бриллиант фирмаи ширкати атомӣ пурра мефармонам.